аксияра бераҳмаш анаминай супер аксияра бераҳмаш ин хеле аксияҳо ягон ширкат кардагӣ нест. кадом нафаре ки дар дил орзуи сафар кардан ба хонаи Аллоҳро дорен, ина шанси беҳтарин барои шумо. $850 ин хеле нарх то ҳозира набуд, ин намешавад. ҳар як нафаре ки дар дилаш орзуи сафар кардан ба хонаи Аллоҳро дорад, хуб то охира гӯш кунед. супер аксияи грандиозни ай тарафи спонсори канали Исмоил Тоҷик нигоҳ кунед. $850 о шӯхӣ нафаҳм. $850 ин хеле $1100 $1200 не, $850 да метони ай Москва сафар кунӣ ба хонаи Аллоҳ ҳаҷи умра. 3 феврал да сафар ай кадом нафарои ки орзуи сафар кардан ба хонаи Аллоҳ дорен, ин рақамҳои спонсори канали мо дар инҷо мебиро. ширкати ҳаҷ центр занг мезанен ҳамин бародара ойди нархнаво чӣ хел сафар кардан, чӣ ҳуҷҷатҳоро омода кардан, ҳамаш ҳамин бародар худаш маълумот мегирин. аз номи шабакаи Исмоил Тоҷик агар ки гап занен, эҳром, китоби Қуръон, ҷойнамоз, 5 литр оби замзами дигар туҳфа. як чизро нагуфтан ҳамон бародарои азиз, барои одамое ки номшон дар ҳамин рӯйхат биромадагӣ ку бояд то 5 феврал айдари Россия бироян ку барои ҳаваё беҳтарин шанс ай бародаро. нигоҳ ку билета мегирӣ, мешинӣ, мезанӣ, мери ҳаҷта мекунӣ, ҳаҷи умрара мегзаронӣ, ҳамаша қоидави авсу гуфтиу гапо мебиёӣ Ташкент билет ҳастай, мепарӣ мебиёӣ Ташкент ё кифорота душанберам билет ҳастай, рейс Сомонаир мерава дар як ҳафта ду бор як бор мерава ай ҷида билета мегирӣ, мезанӣ, мери ватан бародар ҳаҷи умра. ай ина дига нархи арзонаш хиёл мекунем дар ягон ширкат нест. ина рақамҳо дар ини ҷа мебиро. ози адресҳои офиси ширкати ҳаҷ центра дар давоми ҳамин видео мемонам. дар ки ҷо қарор дорад, дар фудсити дуюм этажда мисол чандум павилёна ҳамаш нависондагай. хитон боз занг занен ё ин ки равен ай наздик ҳамроҳшон суҳбат кунем. алло ёру мададгортон, қуртобхонаи Исмоил Тоҷик, пловхаус и маркази тоҷико ай бародаро. иҷа гуфти ҳамун гапо ки ози офиси тоҷикои хидмон шудагай. тамоми бародарое ки дар чӣ гӯшаву канори ҳамин Санкт Петербург кор мекунанд, мебиён бегаи нимҷа авқотҳои миллии тоҷикиро мехӯранд, шикамакошон сер меран хонашон. шуморо ҳам биёен бародаро, ина қуртобхонаи Исмоил Тоҷик, пловхаус, ин иҷа да боша метро Приморский, ҳамин даҳни дари метро Приморский да. уқа раҳи дур дам нестем, ҷои қиндан нестай ҷомон. алло нигаҳбонтон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.